Второе. Было продемонстрировано применение созмони паймони амнияти дастаҷамъӣ ба таҳдидҳое ки аз қаламрави Афғонистон сар мезанад то ҳадди имкон ҷиддӣ муносибат мекунад ва аз ин рӯ вазъро дар минтақаи Осиёи Марказӣ бо диққат назорат мекунад. Дар ин бора рӯзи 23 август дабири кулли ин созмон Станислав Зас пас аз натиҷаҳои ҷаласаи ғайринавбатии Шӯрои амнияти дастаҷамъӣ хабар дод. ТКБ, которая пошла в режиме видеоконференц-связи. Инчунин дабири кулли созмон аҳамияти ҳамкории байналмилалиро дар мубориза бо таҳдидҳои дар боло зикр гардидаро таъкид кард. Бинобар ин аз иштироки Ӯзбекистон дар ҷаласа истиқбол кард. Ёдрас мекунем ки 23 август дар конфронси таҳти раёсати ҷонуби Тоҷикистон ҳамоиши ғайринавбатии созмони паймони амнияти дастаҷамъӣ тариқи онлайн баргузор шуд ки дар он сарони кишварҳои узви ин созмон ширкат варзиданд ва сарвари Ӯзбекистон ҳамчун меҳмон даъват карда шуд. Муҳимтарин рӯзнома вазъи Афғонистон пас аз ба сари қудрат омадани Толибон ва оқибатҳои эҳтимолии он барои кишварҳои минтақа буд. ҳамчунин қаблан Амрико ба ҳукуматҳои Ӯзбекистон ва Тоҷикистон дар бораи ҷойгиркунии контингенти низомии худ дар қаламрави ин кишварҳо пас аз хуруҷи нерӯҳои НАТО аз Афғонистон муроҷиат карда буд. таҳлилгарон қайд мекунанд ки дар пасманзари рӯйдодҳои охир дар Афғонистон Русия ва Иёлоти Муттаҳида ба марҳилаи фаъоли мубориза барои нуфуз дар минтақа ворид шуда, ҳамзамон барои худ фазои иттилоотии судмандро эҷод мекунанд.